دوستانی عزیز، ساعت به وقت دوشنبه 10:30 قریب 11 موالیم در ثبت کنویم در قرغن هم بود هوا خنکای هم خانه پدرم که در لای دریو هسته با شمال دریو خنکی دریو میبیایم یک بوره خنکی در شاخ میشه. از شما مرا سوال دادستین که دم خنکی پاپلین پوشیده با کرتا پوشیده. دوستانی عزیز نقش ما وظیفه ما اجرا کردستم. وظیفه ما امی پوشیدنی کرتا و پوچه تاجیکیه و میدونین چی از ما خنک اومدم بود در ماشین گرم شوی رنگ افسونات نقلتون کردم. مقصد ای رفت سیام که گفتم شما هم بخبر نمونه شما هم زیق نشوید هم چی قبیشونه کم کرا گشنه شدم میکم دا گشنه میدونید چی خواسته است клубника в шоколаде боже با میدونید چی پوشم مالینا в шоколаде سونی مرا وزرد میکنی فهمیدی؟ سونار وزرد میکنی یک دیمش که حازمه و الله استوارده با لوبای خدمتی دکتان بکنم بولا سوما مارون کدگی کو دست کنازیم بولا لوبای خدمتی جام بزنم ما دکتر پرنسسه ما نستروش کوبیک گفتم реклама. Идман. بعد съемка ها наконец-то тамом шуд бо дальчиш дар хона. Ма умрундаем сумкачама курусана гиро як амро хел чапа мегим. Бо киран ки май хтарако. Ин мае ки ба як энержии имрӯз кора сар кардам. Сар рафтум аз қафои кор бором хай коракома буд кардам. нимша успед кардем ними дикашай сабаби боду ҳаво пробко успед накардем ва хона омадам далиф як сторис кардам ки боқи мондаи сторисам дар хона омадам видеоам духтарака дидам. Духтарак чанд қашр тамошош мекунам дӯстони азиз. чанд борам сторисш карда будам ки ҳами суруда пеша вайш маргш мехона ки мисол учам бигераҳи мара дикаш дад накна ма мисол барнамегардам даи ҳаётига амида бо камтарзиқ шудам барои ами богум шудам ба пайдо шудам сторисам мебини худам ҳайрон мешавам хирсанди зиқӣ ам қа кӯшиш мекунам зиқ нашавам. характерам меда ҳама чида зиқ мешавам барои ҳама кас зиқ мешавам фикри ҳамара мекунам хеле ҳама чида хеле мешинам переживат кардан мегирам яким дуруст бас казаша ягон каста дар кор нести ҳо зиқ мешавам барот гиря мекунан се рӯз баъд дига парвота намекунан. ам характерам чӣ партум намедонам мешинам барои мели чӣ барои ҳама чӣ гиря мекунам зиқ шава кунда короче наметавонам хеле бепарво бошам нобудуш бугум дальше хеле хурсандӣ карда бикардам. ам характерам безиба. ина мо чия буд кардем съёмкаи киноя буд кардем акраи спор ҳастем сӯи душанбеҷон амира ақалан гиро намекунӣ губутовӣ ва ин нафарам кучулуи мега иқата безеб механди ранги мардако механди мухлисе хандои ман зиёд ам хане подписчико мара бисёр меган ки паям хандод ба кашкарчи биханд мақсад мухлисе хандои ман зиёдам одама майдаш ин ман келинчак дар ҳавои боронӣ чӣ хел кунам подписчико хай шумо бигем и рекламодателои ман ам хеле кирта почаи тоҷикиро дӯст медоштиян барои ами бо имрӯз дар ҳавои сард матай кирда. салом, шумо дар бораи корти Тинькофф маълумот доред?
агар не пас мо бароятон маълумот медиҳем. интиқол додан то 20,000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинькофф бефоиз. кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. интихоби мо корти Тинькофф. барои дархост